салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 3 октябри соли 2025. ана ҳозир мо ба тарафи Тошкент распор шудем. мана ин заминҳои пахтаи ноҳияи Мачо. мана ронандаи мо Мусинҷон. мана ин мошинаша бинед, фақат 55. мана ҳамин ҳозир баъди чанд дақиқа сарҳада мегузарем, аллакай дар ҳудуди дигар ҷумҳурӣ мешем. мана пахтаҳо ҳозир мардум бояд аз мавсим истифода баранд, ҷамъоварӣ кунанд. инам нони мардуми тоҷик. пахта ҷон пахта. вақташ мо ҳамин шеър мехондем. мана барои ҳамин пахта ҳозир мардум бояд ҳаракат кунанд, ҷамъоварӣ кунанд, ки таги борону наму вайрон мешавад. мана саломат бошед, сарсола шавед. марҳамат ҳама ба пахтачинӣ.